тими равшани шаҳри Кӯлоб ба шикасти аввали худ дар лигаи пешсафи чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 16 сола мувоҷеҳ шуд. дар доираи рақобатҳои даври 11-уми лигаи пешсаф дастаи равшан меҳмони тими дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш гардид. дидори дастаҳо дар майдони захиравии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби калони 6-1 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. аз ҳайати ғолиб Рамазон Буриев муаллифи хетрик гардид. Мусо Қаҳоров бошад ба задани 2 гол даст ёфт. голи шашуми дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзишро Шарафҷон Мусофиров зад. муаллифи голи ягонаи дастаи равшан Диловар Азизов дониста шуд. дар рақобати мазкур Рамазон Буриев беҳтарин бозингар дониста шуд. ин пирӯзӣ барои дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш дар лигаи пешсаф ҳафтумин ба ҳисоб меравад. тими равшан бошад ба шикасти аввали худ мувоҷеҳ шуд. қаблан ин тим дар 10 рақобат соҳиби 30 имтиёз гардида буд. бозиҳои дигари даври мазкур бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. дастаи суғд 1 дар майдони худ бо ҳисоби 0-1 аз дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш шикаст хӯрд. муассисаи давлатии мактаби варзиши ҷайҳун бо ҳисоби калони 6-3 дастаи сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпиро шикаст дод. тими ваҳдати шаҳри ваҳдат бошад бо ҳисоби 3-1 моҳири ноҳияи ёвонро мағлуб кард. клуби марказии варзиш артиш дар сафар 1 голи беҷавоб ба дарвозаи дастаи суғд 2 зад.